Бародару, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса сиҳат саломат боше. Бародару, назди ҳавлин, хона ба ови ҷӯш ҳамаш 100%. Бародару, бо ира хуту метуне уташнид кине. Бародару, фромӯш накунед. Дар крупсовияй, дар раи асфалт, дар раи трасс, дар пешаш магазинай, хоб ана газпромай, хоб дар пушташ автозапчастай, хоб ай саховат мебиёй рост сини корвонда крупсови ҳаматон медонед райони крупсовира. Бародару, ногуфта намона, ҳар як кадмат метавонӣ дар ватсап занг бизанӣ. хоб 12 сотихай, 10 сотихаш дар документай, 2 сотихигаш падаркай. Бародару, ҳар як кадмат метавонед ки звонид кунед, гап занед. Ин ахида тамошо кун, раи асфалт, ина раи трасс, уна газпром, чироғош гирун, чироғ дорад, 24 соат свето кор мекунанд. Бародару, ҳама каса